Ассалому алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони шабакаи мо Деҳқонбача. Рӯз ба хайр бошад дӯстони азиз. Имрӯз ҷумъа, рӯзи саид ба ҳамаи шумо муборак бошад. Дӯстони азиз, қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф, молбозори Қирған, ки бисёр бародаро хоҳиш карданд рафта навор кун, фақат говои гусаладор навор кардагем. Бародаро, видеоро то охир тамошо кунед. Касе ки дар канал подписаться кардагӣ нест, бародаро, ҳатман подписаться кунед ва киҷоеро ки шумо хоҳиш мекунед дар комментария нависед. Иншоалло рафта навор мекунем ва шуморо аз нархи наво бохабар мегардонем. Имрӯз 21 январ ҳастай, 1000 рубли русӣ ба 148 сомон баробар шидагиай. Сар баланд бошед. Бозам дӯстон, аз ҳамаи шумо миннатдорем, ки моро тамошо мекунед ва дастгирӣ мекунед. Ҳамун лайка бизанед. Гов гусалаш қатия, гусалачаш на, гусалачаш кам кам пародагӣ дорад. Гов гови маҳаллиай, шириш 5-6 литр, як 4-5 гусала кадагиа. Пачаи соза 10500 сомон мега савдо мекунад. Бозорам слишком арзон ибадаш кеста, 8,5 ҳазораш кеста. Гусалачай 7 рӯза гусалачай. Мана очаш, инам гови сиёҳ. 16 ҳазор гуфтестай, ай 14 боло мега сомониша. Мақсадаш ҳам 14 ҳазор сомонай. Ширшам 14 литр мега, гаранти қатъӣ. Нархшам ҳам хел 14 ҳазор, ҷои пулгириша мақсад мега. 13500 сомон кардестай бузор. Гусалачаи нар. Ман ҳами гов қатӣ савдо шид ҳардаш. Ҳами гов гусалач қатӣ ё чавбача 10 ҳазор сомон савдо шид. Ширша 10 литр мега, сар мега, гов гови маҳалли аст. Якум даст 9,5 ҳазор савдо шид. 9,5 дуюм даста. Дуюм даста? Бача мара пурс мара дидем. 9,5 ҳазор савдо. 9,5 ҳазор савдо шид, 10 ҳазор савдо шид, 400 савдо. Ман 10 ша дидаму 9,5 ҳазор якум даст савдо шидаги буда. Дуюм даста 10 ҳазор. Сеюм даста савдо шид 10400 сомон шид сеюм даст. 9500 якум даст, дуюм даст 10 ҳазор, сеюм даст 10400. Гови гусоладор бениҳоят бисёр монадагиай. Нархам ака арзон неста. Аммо янам ино гусоладорам. Э гусалачаи ноҷинсак, майдача гусалачаи модаҳакай. Ана очаш анами гови маҳаллӣ, не ки пистонаш хеле калонайна. Маҳаллия пистонаш зуд. 10450 сомон савдо шидагия. Ширшам бисёр таъриф канд, ки шири хуба. Гови симентал гусалаи мурда қатӣ. Гусалачаи мурда ширша 15 то 17 литра мега савдо. Гусалачаи на вақти таваллудда даст пешаш. Камтар зур омадагия гипс дарозӣ. Нархша 30 ҳазор сомон мега савдо мекунад. Дуюм гусала, дуюм зоб. Бозор мега то 25 ҳазор сомона када. Гусалаш мода ғаноҷин. Шиша 13 литр саҳар бега мега 14500 сомон савдо шид. Дуюм даст. Якум дастша нафаҳмидем ба чӣ хотир ки ду тара якҷоя 27000 гирифтанд. Чатоқа 14500 сомон фурӯхтаистанд. Як гови маҳаллӣ. Гусалачаш мода. Ширша 7 литр мега саҳар бега. Савдо шид 8700 сомон. Як гусалачаи нарак. Қача. Анаи гови сурххатӣ савдо шуда 7300 сомон, бениҳоят арзон. Гови маҳаллия неки пистонаш хушрӯ. Арзон савдо шуда 7300 сомон. Гови маҳаллияи аҳли хушрӯ. Яке аз 3-4 та қадагиа. Анаи 10000 сомон савдо шуд. И дуюм даст 10000 савдо шуд. Якумша нафаҳмидем ки чанд. Ана гусалаш. Ёрам ҳамаш савдо шудагӣ. Саладор. Бениҳоят бисёр омадагӣ. Зотиё ҳастай маҳалли тамоми намудаш аст. Тамоми намудаш ҳастай. Баъдан хеле говои маҳалли арзонатам бисёр. Буғуз, гусалақати ё ҳамаш савдо шудагиа. خاموش خام خام.